Уважаемые друзья, встречаем ведущих церемонии Гаибов Зафарджан и Сараева Малохат. Под ваши бурные аплодисменты мы начинаем! Ассаламу алейкум ҷанобон ва хонумони азиз, шуматон ба хайру шодӣ будум. Шуморо хайрамақдам мегӯем ба кушодашавии маросими супоридани ҷоизаи ширкати Садо ва Симои Салом Салом Баҳор 2016. Добрый вечер, дамы и господа. Отрадно видеть вас всех нарядных, красивых, творческих и улыбающихся. В первую очередь хочется поздравить всех вас с наступлением весны. Наконец-то можно отбросить все эти дубленки, шарфы, шапки в сторонку и озарить всех вокруг своей красотой. бале, ин шумина ку ҳар яки шуморо хуш омадед мегӯем ба тарабхонаи хушбахтии шаҳри Чекалов. Ширкати Садо ва Симои Салом барои супоридани ҷоизаҳо ва инчунин сипосномаҳо ба худ уҳда гирифтааст ва имрӯз як маросим мешавад ки бисёрам дер интизор буданд санъаткорони мо ва умуман аҳли фарҳанг. Зеро ки ин маросим яке аз маросимҳои муҳими сол мебошад. Рост меояд бо омади баҳор ва инчунин қайди Иди Наврӯз. Отныне данная церемония будет проходить каждый год в начале весны. И это значит, что из года в год наша телерадиокомпания будет выбирать лучших из лучших. Тех, кто по-настоящему трудится, не покладая рук. Тех, кто действительно достоин. Тех, кто по-настоящему творит произведения искусства. И присуждать номинации, которые будут принадлежать им по праву. Дӯстони азиз, омода бошед. Ин шом хело аҷоиб мегзорад. Хурсандиҳо дар пеш аст. Ҳама инҳо бошад дар таҳти рақсу суруд. Зафарджан, скажите, пожалуйста, как коллега коллеги, кто же сегодня будет удостоен в номинациях наших? Малуҳат, агар ки ман ба ту ҳамашро ҳозир бигӯям, ҷолибӣ дар ин маросим намемонад. Биё набошад ҳама каса. Интизор мешавем ва инҷо бо якҷоягӣ тамошо мекунем маросими супоридани ҷоизаҳоро. Так уже быть, Зафар, давайте все же подождем, и я думаю, что это стоит того, чтобы подождать. Тун даме ки ҳамагон интизор мешаванд, ҳозир ман мехостам ёдрас мекунам сарпарастони кулро. Ино бошад ҳам ширкати Молочная радость ва инчунин ширкати Азизи. Партнерами являются компания Окна Лайн, напитки Шипи, компания Seven Star Plast, образовательный центр Далфин, магазин жалюзи Гульчин, рекламное агентство Шер, магазин мужской одежды Тобон, фотостудия RTJ, веб-студия Doodle DJ, мужской салон Эверест, гостиница Армон Апарт Отель, компьютерный магазин Замон, ресторан Хушбахти и свадебный салон Шойра Люкс. Ино буданд ҳамкорони мо, ташаккур мегӯем барои қасакҳои шумо. Спасибо большое. Дӯстони азиз, барнома инҷо ки бо шумоён, бо ситорон, бо шахсони машҳур мегузаранд. Ҳозир бошад ба... Самое время начать нашу церемонию, дорогие друзья. А начнем мы его со знакомства с нашими гостями. Бале, дӯстони азиз, ва инҷо омода ҳастанд бачаҳои шух. Онҳое ки моро ин шаб бо як шухиҳои худ хурсанд мегардонанд ва инҳо бошанд. Дорогие друзья, на сцену мы приглашаем юмористический проект Comedy Show. Пешвоз мегирем, бачаҳо, марҳамат. Ассаламу алейкум, дӯстони азиз. Добрый вечер, дамы и господа. Мы рады от всей души вас приветствовать в этом уютном зале. Друзья, столько знаменитостей, и мы не можем их просто так обойти. Да? Давайте познакомимся и представим сегодняшних гостей. Под ваши аплодисменты мы начинаем со столика номер 1. Number 1. Поехали. Итак, дорогие друзья, камеры все снимают, да? Окей, хорошо. Под столиком номер 1 у нас Гулизори Рогат. Давайте поаплодируем, поприветствуем. Гулизори Рогат. Росигап
اینجا با ما معلومات رسید که شما ماشین میرونید. همین درست است؟ بله. یعنی شما صاحب ماشین هستید و ماشین میرونید، نه؟ درست. اکنون با ما بگویید اگر ماشین شما балонаш кафат кадом асбоб барои мошина бардоштан лозим аст? Дамкарат. дуруст аст, як қарсак мезанем. ман фикр кардам ки шумо намедонед, лекин аҷоиб, аҷоиб. ташаккури зиёд. боз мегузарем ба дигар меҳмонон. баҳромҷон. Савол ба коно ва доно. Гулбоrbӯча, масалан, шумо коно. микрофон. шумо коно. ино доно. анаваё ким? ино мано. мано? номи дуруст наёфтоме? Не, дуруст. хатакои шумо. мано. инҷо дӯстони азиз, боз ҳам яке аз сарояндаҳои машҳури суғзамин ғолибҷон юсупов ҳузур доранд. як қарсак мезанем дӯстони азиз. ғолибҷон ако, ба ҳамагон маълум аст ки шумо бо талаботи зиёд дар халқ машҳур ҳастед ва мегӯянд ки анамин дафтарчии закази шумо 1 сол пеш пур шудагӣ. ва боз ҳам мегӯянд ки барои халқ дилаша хафа накардан як бора скайп конференсия ки сета тӯи гузарондосид. ба шумо савол чунин аст: агар ҳамун дафтарчатонро гум кунед, шумо чӣ кор мекунед? дафтарча гум намешавад. гум шавадам копияш ай любое время. ташаккури зиёд. ғолибҷон юсупов. навбатро ба столики рақами 4 медем. ташаккури зиёд. ассалому алайкум ба ҳамаи шумо, хуш омадитон. вай бовар кунед устори мананда ҳамин қад духтарои хуштоштиян айка. зато пеши мананда аз ҳама хуштойтараш. саломат бошед. саломат бошед. умри дароз бинед. дар ин ҷо ситораи эстрадаи тоҷик Дилноза Каримова ҳастанд. шуморо низ хайрамақдам мегӯем. ҳамаи шумоёнро хайрамақдам мегӯед. ман як саволам буд шумова ки ҳама медонанд ки бисёри шунде ки Дилноза Каримова ва Карим Саидов санаи 14 феврал консерт мондана. ҳама шундагими? якта замечание буд шумова. бовар кунед манан замечание май. шумо медонед ме шарба умуман шумо чандта баннерҳое задид реклама? пеш аз ҳама количестваш. салому дуруд бепоён ба ҳамаи нишастагон. баш Фарух Шоу ки имрӯз ин хел маҳфили зеборо барои мо ташкил карданд. ва ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам ки ба фикрам ки ин савол манбаъни продюсер ба. чунки рости гап мо сали бачаи бекор дия. ҳисоб када бромдим баннерҳое 145та шаҳру ноҳиёва. ин кам. ин кам. бовар кунед то рӯзи консерта якта монд, и то унҷиба дига намонд. ҳамаша канда гирифтанд. гифтагиё. уман мегуфтем ки Дилноза Каримова ва Карим Саидов консерташонро мондан. баннер кам буд 145та. ин ҷудоям кам шаҳру ноҳиёва. бовар кунтон 8-9та телевизион ба бигӯши страка. агар ки консертон зӯр гузарад, якта маслиҳатам аз шумо гӯям ки амина оянда истифода баред. якта чиза фаромӯш каред. газетавиам объявление дода накор буд. ино ба инобат мегирем. ташаккури зиёд. як қарсак. дуюм савол. ҳамин як сурудатон ҳаст шумонда танҳо ту бошӣ бас. ин ман як саволам пайдо шуд. вай бас ин басми ё баси калонкаме? хайр, ҳар якта шунаванда барои худаш фаҳмида мегирад чӣ хел дар кор бошад. лекин дар ин ҷо ба фикрам суруд дар бораи муҳаббат аст, ишқ аст ва барои як инсони дигар ҳамин якта танҳо ҳамун одам бошад, дигар ҳеҷ ки лозим нест. бас. раҳмат. ташаккури зиёд. хуш омедтон. саломат бошед. баса ако навбати мо. марҳабат. мегузарем ба мизи навбати. дорогие друзья, сегодня у нас в городе Чкаловск, можно даже сказать Худжанде, присутствуют гости из города Душанбе. Давайте поприветствуем, покажем нашу гостеприимность.
ва инак мегузарем ба он шахсоне ки ҳоло дар назди мо ҳузур доранд. яке аз онҳо сарояндаи машҳур ин Валиҷон Азизов мебошад. як истиқбол гиред дӯстон бо кафкӯбиҳо. ва Баҳромҷон ба ин шахс як саволи аҷоиб омода намуданд. масалан микрофонро мегиред баландгӯякро. ростика бигӯям ин савол не, ин чистон. Чистон, а? Чистон. Чистон. раҳ гарди раҳ мегардад, истӣ меистад. Соя. Соя. Соя не ин. боз варианти дигар камай фикр бо ягон вариант ҳастме? ин занак мебошад. занак. Беҳтарин. мо занаконро дӯст медорем, мо фахр мекунем ки бо мо ҳастан, барои ҳамин раҳ гардем, раҳ мегардам. зан агар оташ намешуд хом мемонден шумо. дуруст. ташаккур. беҳтарин. баландгӯякро ба Фарангиз Аҳмадӣ медодед. дӯстон истиқбол мегирем Фарангиз Аҳмадӣ. рости гап, яке аз сарояндаҳои беҳтарин ҳастанд. мо бо ин шахс фахр мекунем. Ташаккури зиёд. Бисёр таъриф кунед ман. оли ман пули додагитонба то охирша нагуфтам. беҳтарин, машҳуртарин сароянда ҳастанд. ман ин шахсро хеле дӯст медорам. ва савол чунин аст Фарангиз. мо ҳамагон анамон клип ки омода кардед бо Ҳабиб Ҳакимов, гурӯҳи Фарзин, ҳама дидедан дӯстон. клипи нав Чав Бамбино ном дорад. ва савол чунин аст. ҳар як сароянда вақте ки шеър эҷод мекунад, ягон маънӣ дорад, маъние ки тарбияовар бошад барои халқ. ҳар як шахс дида ягон маъноро баҳра бинад. ва мо инҷо тадқиқот бурдем ва фаҳмидем ки чав аз забони итолиёвӣ гирифта шуда маънояш хай аст ва бамбино ин урепча, яъне подгузник аст. барои ҳамин савол ба шумо чунин аст. шумо чӣ гуна мақсад доштед бо клипи Чав Бамбино? инҷа Дилноза Буча реклама мекунад, шумо антирекламака доштедест ё? Ташаккури зиёд. дӯсти азиз, номи шумо? Нозимҷон Раҷабов. Нозимҷон, шумо каме иштибоҳ кардед. Чав Бамбина дуруст гуфтед аз калимаи итолиёвӣ, лекин маънояш ба забони русӣ агар гӯем прощай детка мешавад. ҳама памперса мекунад, прощай детка мегӯянд. бале, Бамбина ин детка мешавад. ташаккур. як қарсак мезанем барои Фарангиз Аҳмадӣ. ташаккури зиёд. ва баландгӯякро ба меҳмонон медиҳем. ба Баҳром Ғафурӣ. дӯстони азиз, як қарсак мезанем барои меҳмон аз пойтахт. салому алайкум ба ҳамаи шумо. хуш омадед. ташаккури зиёд барои даъвататон ва ба Фаррухшоу. дӯсти азизам, бурдбориётамаро дорам ва гумон мекунам ки яке аз телевизионҳои беҳтарин мебошад, мешавад дар оянда. насиб. ташаккури зиёд. аки Баҳром, ба шумо як савол дорам. анамин аз сарояндаони суғдзамин кадом сароянда бештар ба шумо писанд аст? рости гап, дар ин ҷо номбар намекунам. ба ман ҳама ҳунармандои суғдзамин барои ман яъне ки ҳам бародар ҳастанд, ҳам маъқул ҳастанд. дӯсти наздики худро номбар кунед. дӯсти наздики худро. дӯсти наздики ман Валиҷон. Валиҷон Азизов ҳастанд. Валиҷон аст. ин хел Зайниддинҷон аст, ҳунарманди беҳтарин дар ин ҷо. такмилгари. ташаккур. мо фаҳмидем ки дӯсти беҳтарини шумо Валиҷон Азизов. дӯсти беҳтари ман аст. ҳамашон дӯстиҳо беҳтар. озин барои ҳамин Фарангизҷон агар номбар кунам вақта мегирад. барои ҳамин аввал гуфтам ки бо ҳамаи онҳо ман дӯстӣ дорам ва ҳамаи онҳоро меписандам ва дӯст медорам. шумо аввалин шуда Валиҷон Азизовро номбар кардед ва мо мехостем агар дар ҳақиқат дӯсти азизи шумо ҳамин шахс бошад, як порча аз эҷодиёти ҳамин шахс шумо ба мо замзама мекардед. очата бугу. ман сурудоша дӯст медорам. лекин аз ёд намедонед. не аз ёд намедонам. 100% не ки ҳама ман бо Валиҷони азиз суруди дар бораи Тоҷикистон якҷоя хондаем. шеъри худро аз ёд медонед халос. не аз ёд ҳамашро намедонам ва гӯш мекунам. ташаккури зиёд барои дӯстигӣ. он сарояндаоне ки аз суғд ҳастанд, аз душанбе ҳастанд, як қарсак мезанед барои дӯстигӣ. давайте поаплодируем за дружбу. передаем слово нашим коллегам. дар ин устали рақами шашум ҳофизони хушовоз Дамирбек Олимов, дуэт Дилафрӯз ва Илҳом
толибҷон исмоилов ва карим саидов ҳузур доранд. Шуморо ҳамотонон хайрмақдам мегӯем. Ман мехостам саволро ба дуэт илҳом ва дилафрӯз диҳам. Умуман агар гиримагар барномаи ҷоизае ки ҳозир медиҳад ба фикри ман, шахсан ба фикри ман имина ҳамин ҳарди шумова ҷоизаи тоқат 2016 додан дар коргоҳед. Аку чува ҳамин 23 соли умри худам ба ман ала чанд та дуэта ҷудошавиша дидиги. Бисёр дуэто ҷудо якта консерт мешад, ҳа дуэт, якта консерт, ҳа ҷавоб. Бовар кунед шумоҳо то ҳамин рӯза ҳамчун дуэт ҳастетон мехостам сирри асосии ҳамин дуэти шуморо мегуфтед. то фикр кардани онҳо як гуфта мешавад мардако дуэт будан ҷудо шудан инҳо бошанд дуэташон ҳаст. як қарсак ба дуэти илҳом ва дилафрӯз. ҷавоби шумо. ҷавоб махфӣ аст. секрет. агар ина гӯем моям ҷудо шуд рафтам модаркор ҳамба намегӯем. Ташаккури зиёд. як қарсак. як қарсак. саволи навбатӣ ба Толибҷон Исмоилов. ба шумо саволи ширин дода мешавад. кадом шириниҳо интихоб мекунед? шириниҳои Тоҷикистон, шириниҳои Бурҳонхоҷа, шириниҳои Дилбар ва шириниҳои Толибҷон. рости гапро гӯям, барои ман ҳамашон писанд ҳастанд. бисёртар аз шириниҳои Толибҷон истеҳмол мекунам. як қарсак. як қарсак. бо кабкоби шумо истиқбол мегирем як торти зебо аз шириниҳои Толибҷон. қарсакҳои шумо. худоя аса ваҳо дигар хонум рафтаги. хушомедтон. ин дафаш. Идома медем, дӯстони азиз. Мы продолжаем, дорогие друзья. Из церемонии вручения номинации «Салон Баур 2016». И столик у нас под номером 9. Рақами 9. Дар инҷо ҳама машҳуртарин ҳастанд, ҳама беҳтарин ҳастанд дар соҳаи худ ва ман мехостам баландгӯякро аввал ба Анварҷон Ахмедов диҳам таҳти кафкӯбиҳои шумо. хуш омадед ба маъракаи мо. рости гап Анварако одамон фикр мекунанд ки ҳамин сарояндаҳои эстрадаи тоҷик маълумоти мусиқавӣ надоранд. бисёр кас мегӯянд ки хоб маълумот доранд надоранд, сароянда шуда истоданд. барои ҳамин чиз нодуруст будагиша нишон доданд барои халқ. бигӯед ки Моцарт дар симфонии 16 октаваи 1 ля минор ё фа мажорро истифода бурдааст. ин савола ба фикрам заиндинако мана устод Анвар Қосимов беҳтар медонанд. маъмул савол тид ки ҳамун сурдои ман садқа шавам лола бар лола акадом танали сар шуда гӯд ман гӯм шумо ва ташаккури зиёд. яъне шумо помощь зала гирифтед. ташаккур. хайр набошад. биёед мегузарем ба Олимҷон Воҳидов. як кафгӯбӣ мекунем баҳри ин кас. ташаккур. олимако шуморо хайра мақдам мегӯем. мӯлика бисёри одамо медонанд ки имрӯз шумо дар кинои Судьба нақш офаридед. анча якак шуд лекин. баъд аз он шумова сразу заказ шуд аз Болливуд, аз Голливуд бо предложение ки шумо ҳамроҳи Ҷек Чену, Брус Ли сёмка шавед. бо чӣ хел хобҳои нағз мебинед шумо? ташаккур. лекин предложение шудош хаб наздики мебурд мебинед кинои нав. ташаккури зиёд. як қарсак ба Олимҷон Воҳидов. ташаккури зиёд. Олимако, баландгӯякро ман мехостам ба яке аз сарояндаҳое аз хурдсолии ман машҳуд ва то ҳол мемонад ба Искандар Қаландаров диҳам. собиқ гурӯҳи иқба қарсак мезанем бо кафкӯбиҳои баланд. Искандарако, бо шумо мо мехостем як бозӣ гузаронем.
один конкурс песни. برای چی یک تا خدا برای اون که شما این بازی را خوبتر میدونید. بازی چنین است. من سرشوی سرود را میخوانم، شما آخرش را. مثلا سوارا دوام ماشد. تو ستاره درخشان من. آنه یاد گرفتیدم. اکنون آغاز میکنیم. نگاره تو در کنارم، تو رو دیدم، تو رو خواستم، تمنای تو کردم، در کنارت من دریای سیر. اویل که من فیورال به سومون نیمو وقتی سیزون بگو. تشکر. دو سوال آخر. نمر تلفنم حالم دمشنی نمیگم. و آخرینش من از زنم نمیترسم. تشکر زیاد. یک خرسک بزنیم با اسکندر قلندرов. نوبت به شما دوستان. ассалому алайкум. бас ки рақами 7 мегзорем. якум савол ба Сироҷиддин Худоймерганов. яке аз суроди шумо яке аз суроди шумо гимни экспертҳои қарздиҳӣ шудааст. шумо медонед? мехонем. баъзе экспертҳозе амун суруди шумои ҳамчун гим қабул кардагӣ. вақте ки қарза намебиёран, шахсони қарзгирифтагӣ, экспертҳо суруди вай мехонанд. биё эй азизам, туро ман интизорам. ина медонистидми шумо? نه نمیدونستم. اکنون فهمیدم. رحمتی کلان. سوالی نوبتی با استاد انور قاسمов. шуморо низ хайра мақдам мегӯем. устоди азиз, ман мехостам аз шумо пурсон шавам. шумо ҳақиқатан ба устоди азиз азизако ҳаян ку? шогирдо медонад азизми неми. якта азиз гуфта гаштааст мо ки устоди мо ҳамун кас гуфта. лекин якта савол дигар хел. мо медонем ки шумо гурӯҳи вай доред, садои суғд ва ба он ҷо сарояндагон, навозандагонро қабул мекунед. ба мо мегуфтед ки кадом абрияд ҳай барои круги шумова даромадан. як абреди машҳуре будааст. шумо нишон медидми абреде? аввал ки албатта як чӣ мегӯям маълумоти мусиқиш бошад, як навозандагӣ, овози хуб дошта бошад, одами хуб бошад, корҳои хуб батонад. адоа? не оле бо абреда нишон дид. хел абред бо ҳаст. дароз кунӣ чӣ навишта медонам. худашона дошта тонанд, аз худ нараванд, ҳамеша байни халқ бошанд, саломат бошанд. олим воҳидов қарсак задан, аз ёк охирин ҳамон круг бадарондан, ҳамон шахс. ин кас яке аз шогирдои аз ҳама калонтарин ҳисоб мешаванд. ман невари шогирдоям ҳастанд. ман наздам шитиям бо анварҷоно, мо анварҷоно се кас. ва номи ҳастимо ман гуфтане ки ташкилкунандаҳо раҳмат. телевизиони салом бо номи салом сар мешавад. ва ҳамаи дӯстоне ки надида мондем ҳамиҷоя дар омадем аз бас ки якдигар надидем, ҳаматон ба аз номи телевизиони салом саломат бошед. раҳмати калон. ташаккури зиёд. сухан ба нозимҷон раҷабов дода мешавад. марҳамат. ташаккури зиёд. дӯстони азиз, инҷо бисёр одамон ҷамъ омаданд ва мо аз бас ки каме дақиқа кам аст, наметавонем ҳамагонро ба шумоён шиносӣ намоем, лекин инҷо ҳастанд боз як меҳмон, Фирӯза Ҳафизова. як қарсак мезанем дӯстони азиз ба Фирӯзахон Ҳафизова. ва ман мехостам ки Фирӯзахон як худашонро ба ҳамагон нишон диҳанд. як ҳама қарсак мезанем. Фирӯзахон Ҳафизова.
Харсакои пурмавҷи шумо. ва саволи навбатӣ ба шумо чунин аст. Кадом калимаҳои хуҷандиро шумо бештар дар ҳаёт истифода мебаред? рости гапро гӯям, бобои азизи ман аз Истарашан ҳастанд, шодравон. ман ҳама калимаҳои хуҷандиам, калимаҳои Истарашаниам бисёр вақт дар хонаводаи худамонам истифода мебарем, барое ки азбаски калимаҳои мо ҳаст, бисёр калимаҳои бо маданият аст, бо фурсат аст, бисёр ҷолиб аст. аз ҳамин хотир ман как мегӯянд бо русӣ поколенияи худамро дӯст медорам. ташаккури зиёд. Лекин саволи навбатӣ ба шумо чунин аст. сарояндаи машҳуртарин дар ҷаҳон ҳам гӯем, Ҷеннифер Лопес райдери худро дорад. шумо медонед, райдер ин як талабот аст барои он ташкилкунандагоне ки консерти шуморо мегузоранд. яке аз талаботҳои Ҷеннифер Лопес ин наушники бриллиантдор, гостиница вобаста ба табъаш, ба настроенияш, ранги деволашро иваз карда меистад ва ҳамеша дар поён 25 то скрипачон мусиқӣ навохта меистанд. бигӯед ки райдери шумо чӣ гуна аст? хай ҷейло бисёр сарояндаи машҳур ҳастанд, ҷаҳонӣ ҳастанд. бисёр амрико шаҳри пешрафта аст ва мо ҳам худо ба шукр ба зоти худамонам, ба эби худамон пешрафта истодаем. барои мо райдерои мо ҳам бад нест. якта чои кавут, не, намегӯям ки ба мисли ҷейло ман райдери худамро пешниҳод мекунаму, не ки райдери манам бад нест. ташаккури зиёд. як қарсак безанем баҳри меҳмони мо. ва инҷо дӯстони азиз, боз ҳам ба яке аз машҳуртарин сарояндаони Тоҷикистон гӯем хато намекунем, Тахминахон Ниёзовро истиқбол мегирем ва баландгӯякро якбора медиҳем ба ин кас. Ассалому алейкум. Салом алейкум. Рости гап, ман Тахминахонро бисёр сол медонам, мешиносам, ҳамкорӣ доштем ва он суруде ки охир шумо сароидед баҳри ташкилот гӯям ҳам хато намекунем, молочная радость. ин чиз рости гап хит шуд, як қарсак мезанем баҳри суруди ҷолиб. Ташаккур. ин шахс бекорба интервидениё якум ҷо гифтагӣ не, рости гап овози хеле зӯр доранд, барои ҳамин боз як бор қарсак мезанем. лекин саволи ман чунин аст, барои чӣ шумо сурудро бо забони тоҷикӣ хонда ҳамто нақорот мебиёд, бо забони русӣ молочная радость мегӯед? барои ин ки ман ягон ҳаққу ҳуқуқ надорам, брендро тарҷума кунам. агар ки ман медоштам, ба фикрам ҳатман тарҷума мекардам. рости гап мо мехостем ки ана бренд аст. ташаккур. рости гап мо мехостем ки анами молочная радостро агар мо тарҷума кунем, ин шири хурсандӣ аст. барои ҳамин ана ҳамин чизро ба тарзи мусиқӣ шумо замзама карда метавонед. анами ибора шири мусиқӣ, шири хурсандӣ. ташаккур. хурсандии шири. вазнаш дигар мешавад? хай биёед як эксперимент мекунем. хурсандии шири, ана ҳамин гуна шумо замзама карда метавонед? хурсандии шири. хурсандии шири. биёед ман ба шумо ёдрас мекунам. шеъратон аз хушлаззат оғоз мешавад. ман медонам. ман кӯмак карда истодам то ҳадди имкон. хушлаззат ту шодо дастгирӣ мекунем бо қарсӣ. равон бахши ҷон ҳост зиндагӣ ширин молочная радость. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ташаккури зиёд. Я бы хотел спросить наших коллег, остались те, кто мы их не назвали? Остались, да? Остался Шахзоди Даврон. Давайте поприветствуем Даркадом Мюс.
مانا این کسی جانده شما رو خیر مقدم میگویم مهمون از شهر دوشنبه شاهزاده گفتید من فکر کردم این کس تشکر شاهزاده بهونه دمیربگ لیمف رو هم دیدیم این شخص بیرون برآمده بودن یک سیگار کشی خیرت هم اینجا یک قرصک میزنیم با اون دو مهمانانی که کمی دیر ما معرفی کرده ایستیم اوزی من گمشتاست شاهزاده کو من شما یک سوالم است به فکر شما نیکسی تیز میبرود می یا پارش می پارش البته تیزتر میرود پارش تیز از میبرود الان که شما پریوالکی آمدید بله با عذاب‌های زیاد با پریوال اومدیم و خیلی خرسند هستم که امروز هم دوستان همراه صنعتکاران خوجنده خود امروز خیلی خرسند هستیم همراه دوستان و بار دیگر با آزمون بهار 2016 همه مهمانا را خیر مقدم میگم شما دوستان عزیز سلامت باشید تشکر خرسک‌های شما دوستان عزیز و با اشتراکچی سراینده نیهوی دمیربگ اولیمов میدیم با کافگویی شما دوستان عزیز баландгӯяк ро гиред дамирбек олимов рости гап инҷо мо омор дорем статистика мувофиқи ҳисобот дар эстрадаи тоҷик аз ҳама қадди баланд дар шумо будааст ва савол чунин аст шумо завтрак ба чизе мехӯред шермамадко пустосиян من این مینه زفترک نمیکنم نکرسه یعنی سیکرت در زفترک نکردن است نکردن است در خوراکی سحری نکردن است شما یک 2 ماه زفترک نکنید میبینید بهشه یعنی результат میشود باز هم молочная радость یordam میدهد به فکرم تشکر زیاد و سوال دیگر است راستی گپ همگان میدونند که شما با نگینا امانقулова با کلیپی تحتی یالو ای وای ҳамкорӣ доштед ва савол чунин аст шумо боз ҳам ба кадом одамон ёрӣ расонда истодед барои машҳур шудан ғайр аз нигина амонқулова ман ёрӣ расонда истодам бале не гап дар сари ёрӣ расондан нест аст албатта мо як ҷое фикр карда будем ҳамроҳи нигина як суруд хонем албатта бори аввал ялалу мевойро хондем баъд суруди мавригиро хондем ба фикрам беҳтарин буд як қарсак мезанем баҳри он корҳо эҷодиётҳои дамирбек олимов ташаккури зиёд ва дӯстони азиз ташаккури зиёд мегӯем ва хайрамақдам мегӯем ҳар як он сарояндаҳое ки ҳоло дар инҷо ҳузур доранд мы от всей души говорим вам добро пожаловать на наше шоу и с радостью предоставим слово нашим главным ведущим Зафару и Малогат. Спасибо большое. Аплодисменты всем вам. Спасибо. Камеди шоу ташаккур бачаҳо хуш омадед мегӯем ба шумо. Дӯстони азиз, бале ҷоизаи бисёр ҳам аҷоибҳо дар пеш интизор ҳастанд. ҳозир бошад дӯстони азиз каме истироҳат мекунем ва ёдрас мекунем албатта сарпаростони кулро. Дорогие друзья, генеральными спонсорами церемонии являются компания «Молочная радость» и компания «Азизи». бале ин ҳастам сарпаростони кулли мо ва худи ҳозир мо барои ин ки дар ин ҷо ҳастанд ҳузур доранд меҳмонон он сарпаростоне ки аз молочная радость ҳастанд ва ҳозир худи расон мекунем ба он шахсоне ки дар ошинои дуюм ҳастанд ки барои меҳмонон ана ҳамун ҳозир ки нозимҷон гуфтанд молочная радость ана ҳамун ролики рекламавиро баҳри меҳмонон боз як бор дигар нишон бидиҳанд марҳамат мо дорогие друзья диққат аст бисёр зебо ва тахминаро гӯш мекунем чи барои чи садояш нест чи проблема бачо пожалуйста неполадки я бори дигар ман нафаҳмида истодам чи гап ребята со звуком проблемы ҳеҷ гап не ба ин аҳамият метиҳем худи зеро ки худи тахмина дар ҳамин ҷо ҳастанд ва ҳозир дар таҳти суруд ин гуфтаҳое ки дар ролик рекламавӣ буд месароянд марҳамат тахмина бону рӯи саҳна шумо бошад дӯстони азиз пешвоз мегирем бо қарсакҳои худ Тахмина Ниязова як бор дигар
барои Фирдавс Темуров ташаккури зиёд. خوش لحظت تو شاداب روان بخشی جان هاست زندگی شیرین молочная радость شیرینی می افزاید خوشحالی می بخشاید پیوسته همراهی ماست молочная радость Do'stlar aziz, qarsako'y shumu taxmina Niyozova. Tashakkur. Ваши аплодисменты. Я хотела воспользоваться случаем, извините, что перешла на русский язык, поблагодарить за всю эту идею нашего Фаруха Юрматова. Он всегда такой скромный, потому что весь этот праздник он устроил. Спасибо за песню, потому что он позитив подарил, а я только его идею исполнила. Фирдавс Темуров, мы про вас не забыли. Низкий поклон вам за ваш талант. Спасибо большое. Дорогие друзья, хорошего вам вечера. Хуш омадид. Спасибо большое. Do'stoni aziz, injo didem chil bu yak ovozima hen surudro sarodan taxmina bonu tashakkur megim va do'stoni aziz, tashakkur ba onhoye ki injo omadan. Albatta jamoatro boyad ovoz namoyam va khudi hozir. Marosimi imruzaro اینکه مراسم کینوم دارد سلام بهار 2016 کشوده گفته اعلام می‌نماییم. И право на музыкальное открытие нашего шоу получает замечательный исполнитель, обладатель такого хита, как بیای عزیزم Сирожидин. خدا مرگنو پشواز میگیریم. Встречайте!